салом дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ барои шумо. Хона дар поёни корвон қарор дорад. Назди 7 ахтар, 5 сотиқ замин, 7 дар хона. Хона на он қадар қимат, $70,000. соҳибхона мегӯяд ки боз арзон мешавад. Марҳамат, боварӣ дорам ин хона бароятон писанд меояд. хуб, тамошо мекунем. ҳатман касе харидор бошад метавонад дар ин рақам занг занад. 200 00 03 90 ва 985 00 06 18 занг занед то хонара аз даст надиҳед.